Омадем, моро панҷта ГАИ ман кард, ду тишна наистодем, се тишна истодем. Дари мошина ҳуй кард ГАИ, як ҷоҷа дари ГАИ, дари мошина ҳуй кард, дигарош рафте, пеши мошин омадагӣ нестанд. Мегӯянд, ки тоҷик бояд бупара. Яке тоҷик меяд, дар граница рус мекунад. Бародаро, ай ҳам менеҷерро хоҳиш мекунам, ки ҳам видео пешинара дар ҳамин ҷамон ҳам бародаро тамошо кунам. Салом алейкум, бародарои азиз, как всегда, бародаро, мо ҳама каса қатъиян акҳо граница рафтем, омадем граница қатъиян. Бародаро, ҳама каса дуромадан, буромадан, теамо мегирифтем. Мақсад, бо бовар кунед, да, мақсад на 19-и 11 моҳаги 2024. Мақсад ҳам, бародаро, ки мақсад граница дуромадем. Мақсад чӣ хел, хай, чӣ гуфтанӣ? Ҳама 100%, ҳама розӣ ҳастанд. Бародаро, мо иҷода чӣ гарантӣ метем? 15 рӯз ё вид доранд, баъди 15 рӯз, як моҳи дигар гарантия, ки рост бираванд, паспорти сирфта биспоранд. Аллои меҳрубон ҳамата нигаҳбон. Бародаро, ҳамҷа номери ватсап мебура. Пагоҳ 20 май рейс дорем, ҳама каса бинависен, иншаалло мерем, мирем. Бародаро, Аллои меҳрубон ҳамата нигаҳбон.